ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Усман Медиа ва аз ҳаматон миннатдорем, ки дар канали мо яъне баҳогузорӣ мекунед ва фикрҳои худтонро дар канал менависед ва аз ҳаматон хоҳиш мекунем, ки бародарои азиз лайк, подписатсия ва поделитсияро фаромӯш накунед ва фикротонро ҳатман дар комментария бинависед. Ва бародарои азиз, хеле ки мебинед дар акс яке аз ҷавонтарин ҳофизи эстрадаи тоҷик Садриддин Наҷмиддин динарӯз зодирӯзии худро ҷашн гирифтааст ва ногуфта намонад, Садриддин Наҷмиддин 19 январи соли 1980 ба дунё омадааст ва писари хеле ҷавон ва шӯх ва Садриддин Наҷмиддин яке аз писарони шӯху беқарори хулигани маҳаллаи 33 буда ва ногуфта намонад, бародарои азиз, беҳтарин сарояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва яке аз сурудҳои беҳтаринаш Садриддин Наҷмиддин дар як муддати кӯтоҳ ва таронаҳои дилнишину форами ошиқӣ, сурудҳои беҳтарин дар дили мухлисонаш ҷо гирифт ва ки аз сурудҳои беҳтаринаш «Эй гули баҳорум» ном дорад ва дигар сурудаш бошад «Ту медонӣ» ва «Нозанин». беҳтарин сурудҳои тоҷикӣ дорад ва дигар ғайри Тоҷикистон ҳам Садриддинро гӯш мекунанд. Ва бародарои азиз, дар видео лайк, подписатсия ҳатман кунед ва фикротонро дар комментария нависед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. Раҳмат ба ҳаматон.